Биогумус, Таҷикистан. Город Ваҳдат, Телмон. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хуш омадед ба саҳифаи мо. устод Муҳиддин меҳнат карда истодан баҳри инами кирмакҳо, инами заводҳои мо мебошад, инами ёрдамчиҳои коргарои мо, инами хас бо инами гигов 1001 чиз аралаш кардагием ки мақсад ҳами яъне ки кирмакҳо роҳат кунанда роҳат кунанд ва чизи натурални чизи бо сифат бо аъло буроранд. инам хе ҳамин чизра тайёр мекунанд. бо тайёркунии шабо тайёр шид бо баҳри шумо мепартоем иншоаллоҳ, худо хоста бошад. инамира мақсад як панҷа пешаи ниҳол шинонданӣ чуқрак мекунӣ, як панҷа мепартоӣ ба ниҳола мешинонӣ, таи хокш мекунӣ, тамом, ягон қиндиш нест иншоаллоҳ. ва тез ҳосил бо табиат, да табиати хуб мебошад ва чизе ки бо сифат, бо мазза, бо хуб ва раҳмат бигин иншоаллоҳ. яъне ки ҳазор раҳмат модам бигин, мо шумодам раҳмат мегӯем ки барои дастгириятон инами хамира бигиред, дастгирӣ кунед иншоаллоҳ. худои ҳамаи шумо розӣ бошад. инами хеле канали мора бигиред, дастгирӣ кунед, саҳифаи мора. мо аз шумо хеле миннатдор мешавем иншоаллоҳ. аллоҳ аз ҳаматон хоста бошад. мо ягон чизи дигар талаб намекунем, фақат подписатсия, лайк. инами чиза ки мо меҳнат карда истодаем иншоаллоҳ баҳри шумо. хоб инами хеле ҳаёт, инами хеле зиндагӣ, як чизе ки бо хуб, бо сифат, бо аъло иншоаллоҳ баҳри шумо фақат меҳнат карда истодаем.